ассалому алейкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Дом Тиҷ. Айни замон дар поёни корвон қарор дорем назди пости Чимтепа. Дар инҷо терминал ва рост роҳ ба сӯи бозори корвон. Дар инҷо бошад пости Чимтепа ва рост роҳ ба сӯи шоҳроҳи Душанбе бохтар мешавад. Хонаи фурӯши имрӯзамон дар Манамин маҷмӯаи истихоматӣ ҷойгир аст. Дар Манамин бинош. Бисёр бад гап мезанем. Рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи бинои истиқоматӣ аз 5 ошона иборат аст. Хонаи фурӯшимон дар 4 ошонаш ҷойгир мебошад. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинед, дар наздаш якчанд намуд мағозаҳо ҳаст. Дорухона, стоматология. дари подъезд аз Манамин бараш мебошад. Ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ якхонага духонага кардагиян бо масоҳати 39 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои новостройка. Худи бино аз 5 ошона иборат аст. Лифт надорад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед. Баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шурӯъ мекунем. Дар инҷо даромадгоҳ, роҳрав, якум ҳуҷраи истихоматӣ, ошхона, дуюм ҳуҷра, ҳамом ва ҳоҷатхона. аз якум ҳуҷраи истихоматӣ шурӯъ мекунем. якум ҳуҷра дӯстони азиз, хона бо ҳамаи чизу чорааш фурӯхта мешавад. дар инҷо ошхона, ин бошад дуюм ҳуҷраи истихоматӣ. тирезаҳои хона тарафи қафои бино нигоҳ мекунанд дӯстони азиз. дар таги дом ҳам мағозаҳои хӯрокворӣ, ҳам дорухона, каҳвахона, хулас аз рӯи зерсохт гирем, ҳама чизҳои даркорӣ ҳаст. Бо транспортам мушкилӣ нест дӯстони азиз. ин бошад ҳамом дӯстони азиз. ҳоҷатхона ва ҳамом системаи вентилятсия дорад. нархи хона бошад 310 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом Тиҷ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пешӣ дида савдо кунед, чунки нархи хона барои хадирҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 97 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.